руками, активнее руками. Не поднимай высоко колено. муҳаммадризо мирзозода 2 сол пеш аз ноҳияи мастшо ба Душанбе омад ва ин ҷо шомили мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук гардид ва дар фурсату фосилаи хеле кӯтоҳ дар масофаи 400 метр давидан бо монеаҳо ба яке аз чеҳраҳои асосӣ табдил ёфт. солҳои қаблӣ дар ноҳияи мастшо тамрин мекардам. ноҳияи мастшо латсу он ҷо бо дигар мураббиён тамрину фаъолият мекардам. рости Душанбе шароиташ аз ноҳия хубтар аст. пойтахт шароиташ аз ноҳия хубтар аст. аз ҳамин сабаб барои хотири рушд кардани варзиш, мақсад рушд додани худам ба Душанбе омадам ва соли 2023 ба Душанбе омадам. мисол ман медавам дави ман монеа 400 метр бо монеа мебошад. ман тулои солҳое ки дар мастшо машқ мекардам 55 сония медавидам 400 метр бо монеаро. якуним соле ки ман дар ин ҷо тамрин мекунам, аллакай 52 сония медавам. беҳтариҳо ҳастанд ва мо бо мураббиямон Оксана Михайлус ҳало кӯшиш карда истодаем ки тамринҳои худро хубтар кунем ва барои хотире ки ба хулаҳои баландтар, ба мусобиқаҳое ки дар қораи Осиё, мусобиқаҳои гран-при мисол дар дигар давлатҳо мешаванд, чемпионати Осиё ба ончо рохат гирем, иштирок кунем. Побольше разбег и быстро один раз сделай. Колено не поднимай. На 3 шага, в 3 шага. чун маълум гардид, назар ба натиҷаҳои қаблӣ, дигаргуниҳо дар фаъолияти варзиши Муҳаммадризо ба миён омаданд ва акнун нақшаҳо ҷиддитару ҳадафҳо бузургтар мешаванд. дар ҳама роҳ мушкилиҳо ҳастанд. ҳамон роҳеро ки интихоб мекунӣ, бояд ки ба мушкилиҳо нигоҳ накарда ҳамаи онҳоро убур кунӣ ва ҳамаи меҳнат мегӯянд ки оқибаташ роҳаташро мебинӣ. ва барои ҳамин кӯшиш мекунем бо ҳамроҳии мураббиямон тамоми сайю ҳаракати худро мекунем ки то ба ҳамон натиҷаи лозима, натиҷаи ниҳоӣ расем. ба қарибӣ мо дар чемпионати Осиё будем байни калонсолон, дар он ҷо иштирок намудем. ҳарчанд дар он ҷо ҷо нагирифтем, аммо натиҷаи беҳтарро нишон додем. ва баъд аз ин ду мусобиқаи дигар гран-при дар Ташкент баргузор гардид ки дар он ҷо ҷои дуюм ва ҷои сеюмро гирифтам. натиҷаҳомон беҳтар шуда истодаанд. ба мисли Муҳаммадризо чандин ҷавонони дигар низ аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук тамринҳои доимӣ мекунанд. муассисаи мазкур имрӯз дар рушду пешрафти варзиши сабук нақши муассир дошта, вобаста ба имконият фаъолиятро ба роҳ мондааст. одилшо Давлатназарзода, яке аз варзишгарони муваффақи кишвар, имрӯз роҳбарии мактаби мазкурро ба ӯҳда дошта, дар якҷоягӣ бо мураббиёну мутахассисони ин ришта мехоҳанд дар ин самт натиҷаҳои бештарро ба даст биёранд. ман худам аз хурдӣ дар ин намуди варзиши сабук завқу шавқманд доштам. ман аз синни 18 солагим дар ин намуди варзиши сабук машқу тамрин намудам. ман пастию баландии ин варзиши сабукро ман медонам. ман азоб кашидам, меҳнат кардам, натиҷаи хеле баланд ба даст овардам. ман мехоҳам ки мушкилои ҳамин вақти ман мушкилӣ кашидам, азоб кашидам, имрӯз ҳамчун роҳбар мехоҳам ки ҳамин варзишгаронро дастгирӣ намоям. чӣ имконият ин муассиса дорад, ман қуввати худамро ба ин варзишгарон медиҳам ки натиҷаи хуби варзиши худашонро ба даст биёранд. муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук фаъолияти худро расман аз соли 2005 шурӯъ намуда, айни ҳол дар он гурӯҳҳои маҳорати олӣ, гурӯҳҳои мукаммалгардонӣ ва гурӯҳи машқии варзишӣ ташкил шудааст ки мураббиён дар ҳар гурӯҳ ба тайёр кардани бачаҳои лаёқатманд машғул мебошанд. албатта ҳамин варзишгар бе тамрин ӯ натиҷа нишон намедиҳад.
ҳозир гуфтан даркор ки мо имконияти хеле хуб дорем барои тамрин. муассисаи мо бисёр варзишгарои беҳтарина тайёр карда буд. вақтҳои пеш ин мисол ҳам Дилшод Назаров буданд, агар мешиносанд ҳама, мисол Гулсумби Шарифова буданд, Алишер Пулатов, Григорий Терепаскин, варзишгарои хуб доштем. ҳозирам варзишгарои хуб ҳастанд. ин Илдар Ахмадиев, аз он ҷумла Фаворис Музрапов, Мирзодода Муҳаммадризо, Диана Абдуллоева аз духтаро. аз рӯи намудҳои давидан ба масофаҳои гуногун, ҷаҳидан ба дарозӣ, гурзандозӣ, найзапартоӣ, давидан бо монеаҳо, гулӯлапартоӣ ва ҷаҳидан ба баландӣ имрӯз мураббиён беҳтаринҳоро омода мекунанд. Салим Саидалиев як замон варзишгари универсал буд. ӯ қариб дар ҳама масофаҳо ҳунарнамоӣ мекард, вале ҳоло бошад дар нави ҷаҳидан ба дарозӣ яке аз беҳтаринҳо ба ҳисоб меравад. ман аз вилояти Хатлон, аз ноҳияи Фархор аввалин бор дар он ҷо соли 2015 аввалин бор ба машқ шурӯъ кардам ва баъдан соли 2017 вақте ки донишҷӯ шудам дар шаҳри Душанбе дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон Андоми академик Осимӣ ва аввалин машқҳои худро аз соли 2017 дар мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук шурӯъ намудам. ростӣ ман аз аввал аз ҷаҳидан ба дарозӣ шурӯъ кардем ва баъдан ба ҷаҳидан ба баландӣ боз ҷаҳидан ба баландӣ низ иштирок намудам, ҷаҳиши сегона низ иштирок намудам. барои ман бисёртар ин ҷаҳидан ба дарозӣ бисёртар барои ман хеле ҳам маъқул аст, барое ки ман аз хурдӣ бисёр ҳам завқ ба ҷаҳидан ба дарозӣ дорам, аммо дар ҳозир ки ман аз намуди ҷаҳидан ба баландӣ натиҷаи хеле баланд дорам ва дар ҷаҳиши сегона низ ҷаҳидан натиҷаи хуб дорам, аммо ҳоло ман ҷаҳидан ба дарозӣ бисёр машқҳоям хуб рафта истодааст ва ҳаракат карда истодам ки дар ҷаҳидан ба дарозӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ як натиҷаи хуб диҳам. Сарата хам наку бисёр. Уже бромадид, пеш нигоҳ ку, куҷо паридасти, тарафи паридан. Фаҳмидӣ? Ай боло. дар соли 2025 ба моҳи май буд ки дар чемпионати Осиё ки дар Корея баргузор гашта буд, дар он ҷо ман рекорди худамро тағйир дода дар ҷаҳиши сегона бо натиҷаи 14 метр 46 сантиметр натиҷаи худамро нав кардам ки ин ҳам хеле ҳам натиҷаи хуб аст ва буд хай камбудиҳое буд ки ҳоло ман ҳаракат карда истодам ки ин камбудиҳоро низ ислоҳ кунам ки дар қатори беҳтарин варзишгарҳои арсаи ҷаҳонӣ дохил шавам. Опять руки! дар миёни бонувон Диана Абдуллоева дар масофаҳои кӯтоҳ беҳтарин натиҷаҳоро дар дохили кишвар нишон дода, умедҳои мураббиёнро барои мусобиқаҳои байналмилалӣ зиёдтар кардааст ва чӣ гуне ки ӯ мегӯяд, нисбат ба солҳои қаблӣ марҳила ба марҳила ӯ рушд мекунад. Резче. Еще резче. Не выпрямляй ногу ту. Сейчас я тебе говорю, буду говорить оп, ты будешь делать. Оп. Еще. Оп. Тазом. Тазом иди вперед. Куда она у тебя, согни ее коленку, ты что уперлась? Тренировки идут по плану. Ну, жарко, конечно, это чуть-чуть дает о себе знать, но мы все равно стараемся, чтобы показать намного лучшие результаты. Начиная с прошлого года я намного
сильно улучшила свои результаты, начиная с зимнего периода до сегодняшнего летнего периода. В зимнем периоде я бегала 60-200, так как 400 была еще не готова зимой. Затем мы уже к лету подготовились на 400 полностью, то есть я бежала 59-80 секунд, что в этом сезоне я имею 57-99, то есть я намного улучшила свои результаты. тавре медоним бузургтарин натиҷаи варзиши тоҷик дар бозиҳои олимпӣ аз варзиши сабук аст. Дилшод Назаров соли 2016 дар Олимпиадаи Рио аз намуди гурзандозӣ тавонист медали тиллоро ба даст биёрад, ки худи Дилшод низ дастпарвари мактаби мазкур аст. ҳамзамон чандин чеҳраҳои дигар аз ин ҷо ба вуя расиданд. акнун гуфтан дар кор ки мо рости гап дар солҳои 24-25 ба ҳама мақсадҳомон нарасидем. мақсад асос буд ки мо дар мусобиқаҳои калон натиҷа нишон диҳем. дар мусобиқаҳои калон мо финал баромадем, мисол хеле натиҷаҳои хуб нишон додем, лекин ҷои баланд нагирифтем. ҷое ки мо мақсад доштем, ки мо нақша кашида будем, рости гап нагирифтем. аз сабаби чӣ акнун инҷа мисол заҳмдор шуда буданд варзишгаро, гохилош рости гап ҳамин охирон машқҳое ки доштанд ҳамун барномаро иҷро накардам пурра. камтар тарс буд. тарс ҳисоби чӣ мешавад? тарс ҳисоби ки кам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд. мо кӯшиш мекунем ки бисёртар иштирок кунанд. ҳозир ҳисоби ҳамин мебинем ки бачаҳо хеле пешрафт шуданд, лекин ба ҳама мақсадҳомон нарасидем, ростша гуфтан дар. 90% дастпарварони мактаби ҷумҳуриявии маҳороти олии варзишӣ оид ба варзиши сабук шомили ҳайати мунтахаби кишвар мебошанд, ки зиёдашон аз деҳот омаданд. ман нуруллои лутфулло аз шаҳри ваҳдат ҳастам, варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба варзиши сабук. ман тӯли 7 сол мешавад ки дар ин намуди варзиш тамрин мекунам. дар мактаби маҳорати олии варзишӣ ман масофаи 400 метр иштирок мекунам. ман дар тӯли фаъолиятам 3 маротиба чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон шудам ва дар мусобиқаҳои берунӣ аз кишвар иштирок кардам ва сазовори ҷойҳои намоён гаштам. ман дар чемпионати Осиёи марказӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистони шаҳри Ташкент иштирок намудам, сазовори ҷои дуюм гаштам. 2 маротибаи дигар дар чемпионатҳои Осиё иштирок намудам дар ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошкент ва як бори дигар дар шаҳри Дубай иштирок кардам ва як маротиба то финал рафтам. тӯли солҳое ки ман машқ карда истодам, ман як чизро дарк кардам ки сахт кӯшиш накунӣ, меҳнат накунӣ, натиҷаҳои хуб ба даст оварда намешавад. барои ҳамин кӯшиш мекунам ки натиҷаҳои худро баланд бардошта ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. имрӯз дар фаъолияти муассисаи мазкур ва раванди кори мураббиён мушкилиҳо низ ҷой доранд. варзиш сабук аз 48 намуди ҳархела иборат аст. мо гуфта метавонем ки ҳама ин намудора мо наметавонем инкишоф дода. аз барои ки талаботаш, талаботи ҳозира, талаботи байналмилалӣ ҳамин аст ки ҳар мисол ҷои машқ, мисол асбобу бисёр чизо дар мо намерасанд. ина мисол аз даврои шӯравӣ мо надорем тамоман намуде ки дар тамоми ҷаҳон инкишоф дора
ҷайдан ба хода бисёре лавозимоти мо рости гап пурна шуданд. гохи лавозимоти мо аз соли 2003 мебошанд. мо мехоҳем ки ҳамаш мисол навтар шавад, беҳтар шавад, ҳам барои варзишгаро осонтар мешавад машқ кардан. Все прекрасно знают, что в этом году сборная Таджикистана не была на сборах, так как у нас и по финансам не сложилось, и по времени не сложилось. Это как бы тоже чуть-чуть дает о себе знать, немножечко тяжело, то, что не сидели на сборах, немножечко не хватает базы. машқҳои дастаҷамона намерасад. ҳастанд камбудиҳо ҳастанд, аммо ба инҳо нигоҳ накарда ҳаракат кардан дар кор аст ки қувваи худро истифода барем ва он натиҷаҳое ки худ дорем, натиҷаҳои худамонро ба варзишгароне ки дар қураҳои Осиё, дар Европа тамрин мекунанд, бо онҳо худро баробар кунем. мушкилиҳо ҳастану мо ҳаракат мекунем ки ҳамин мушкилиҳоро айбан барем, бо шароитҳои хуб намоем ки барои варзишгаро хеле беҳтар аст. мусобиқаҳои дохилӣ аз ин риштаи варзиш пайваста гузаронида мешавад, вале солҳост ки як гурӯҳ варзишгарон дар масофаҳои худ садрнишин буда каман дар кам ғолибон иваз мешаванд, ки ин раванд мураббиёнро ҳам нигарон кардааст. даъмо рақобат намерасад байни варзишгарои худмон дар дохилии ҷумҳурии мо, барое ки варзишгаре ки доим пеш мебиёд ё якум аввал мешавад, вай хеле худаша суст мекунад, ки вақте ки рақобат аст байни ҳамин ду кас се кас, натиҷаам хеле беҳтар меравад. барое ки берун аз республика биромадан дар онҷо осон нест ҷо гирифтан. гохел фақат шогирдои мо, варзишгарои мо мегиранд. лекин агар ҳамин рақобат шавад, албатта ба ҳамин мо варзишгарои нав меёбем. бо як мушкил дорем, ростша гуфтан дар кор ки аз духтаро рақобат тамоман намерасад. ҳамин ҳозир дар бораи ҳамин гап задем. ҳамин дар мусобиқаам шумораи варзишгарони ҳамин бонувон хеле кам ҳастанд, рости гап. аз ҳисоби ҳамин натиҷаам пеш намеравад. тавре болотар ишора кардем, Диана Абдуллоева дар миёни бонувон чеҳраи асосӣ ба ҳисоб меравад ва имрӯз бо талошҳои зиёд мехоҳад аз мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз натиҷаҳои бештарро ба даст биёрад. Ну, вообще, в целом, бег – это здоровье, вообще спорт – это здоровье. То есть каждый должен заниматься спортом ради своего здоровья, не ради какой-то цели хотя бы, а ради своего здоровья. Но мы профессиональные спортсмены только ради цели. Мы участвовали на многих международных соревнованиях, начиная с зимнего, опять-таки, периода до летнего. В зимнем периоде мы выступали на соревновании Ольги Рыпаковой в Усть-Каменогорске, где с сборной командой заняли 4-е место на эстафете. Ну, обидно, конечно, что не призовое чуть-чуть не хватило, но все же мы старались, мы выкладывались на полную. Затем мы выступали дома на своих соревнованиях, на чемпионатах. Далее у нас был уже Узбекистан, где мы 3 раза уже выезжали. И вот последние мои соревнования были намного удачнее, так как я вот пробежала 57-99. дар пеш мусобиқаҳои байни ҷавонон аз синни то 14-15 сола дар кишвари Баҳрейн мешавад. мусобиқаҳои бачаҳоро барои ҳамонҷо тайёр дидистем. бо байни калонсоло ҳастад мусобиқа дар бо бозиҳои осиёгӣ ҳастад зимистона дар онҷо тайёрӣ мебинем ки барои ҳар як варзишгар мо пеш аз мусобиқа сафарбар кардан аввал натиҷаи худашонро дар ин майдон аввал қувва озмоӣ менамоянд, аз онҳо мо натиҷаҳои беҳтаринашро интихоб менамоем, дар он мусобиқа сафарбар менамоем. ҳаракат мекунем ки на танҳо аз ҳисоби квота, аз ҳисоби холҳои ба даст овардашуда варзишгарони мо ба бозиҳои олимпӣ рохат гиранд. муҳаммадризо ки майдонҳои бузургро бештар дидаасту аз шарту шароити варзишгарони хориҷ огаҳ аст, бар он назар аст ки ӯ низ метавонад ба сатҳи баланд барояд, агар дастгириҳо бештар шаванд.
вақте ки мо дар мусобиқаҳои сатҳи осиёи ҷаҳонӣ, мисол ман иштирокчии бозии чемпионати ҷаҳон ҳастам 2022 байни наврасон. онҷо тамоман муҳит дигар аст. варзишгарони беҳтарин онҷо ҷамъ меоянд, мебинӣ онҳо чӣ гуна тамрин мекунанд, чӣ гуна худро омода мекунанд пешаи мусобиқа. онҳо масалан бо худ мураббӣ, якчандто мураббӣ доранд, духтурон бо худ доранд, равоншинос доранд ва барои ҳамин мо низ метавонем ки онҳо аз мо ягон чи фарқияти зиёд надоранд. мо низ кӯшиш кунем агар метавонем ки ба монанди онҳо натиҷаҳои баландтарро нишон диҳем. Hozircha yetakchi bu Mirzazoda. Katta farq bilan finishga kirib kelmoqda. So'nggi metrlar. Deyarli 3 nafar sportchi bir-biriga yaqin natija qayd etdi.